бо арзи салому дуруд хизмати шумо бинандагони гиромӣ. умедворам ҳар яки шумо тансиҳат ҳастед. худованд ҳамеша сиҳату саломат бошед, чунки саломатӣ яке аз неъматҳои бебаҳои инсон мебошад. ҳамеша онро эҳтиёт кунед ва ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хуб дӯстони азиз, мехоҳам пеш аз шурӯъи навор ба шумо оиди конкурс маълумот диҳам. барои соҳиби телефони Redmi Note 8 Pro шудан, шумо бояд якум дар канали мо подписатсия кунед. дуюм, бояд ба канали мо даромада ба ҳар навори мо лайк монда ва дар таги ҳар як навор комментария нависед. дар таги ҳар як навори мо ки то рӯзи 15 декабр мебарояд ва ҳатман бояд калимаи даво бошад дар комментарияи шумо. соҳиби телефон иншоаллоҳ ки рӯзи 15 декабр бо тарзи қуръакашӣ муайян хоҳад шуд ва он онлайн мегузарад ва ҳар яки шумо шанси буридани онро доред. биёед акнун мавзӯъро шурӯъ мекунем. гурдаи инсон яке аз узвҳои муҳим мебошад ки вазифаи тоза кардани хуни инсонро ва баровардани оби зиёдатиро аз бадан иҷро мекунад. инчунин гурдаҳо фишори хуни моро нигоҳ медоранд. мо ду гурда дорем дар мобайни миён, дар тарафи чап ва рост. дарози он 11.5 ва 12.5 сантиметр мебошад. мутаассифона бисёри мардуми мо аз дарди гурда солҳои дароз ва сахт азоб мекашанд. мардуми мо гурдаро бисёртар дар хунукиҳои Русия бемор мекунанд. аломатҳои бемории гурда инҳо мебошанд: дард дар миён ва пушт, баланд шудани температураи бадан, варам кардани рӯй ва таги чашмон, шикоятҳо ҳангоми пешоб кардан, сӯхта кардан ҳангоми пешобкунӣ ва ё баъди он, сурх шудани ранги пешоб, приступҳои дарди сахт дар миён ва баланд шудани фишори хун. сабабҳои бемориҳои гурда асосан ин хунук задани гурда ва пайдо шудани санг дар гурдаҳо мебошад. хунук задани гурда ё пиелонефрит пас аз беэҳтиётӣ аз хунукӣ асосан сурат мегирад. вақте мо баъди кор арақ мекунем ва ба ҷои хунук меравем бо либосҳои тунук ва ё дар ҷои хунук хоб мекунем, ҳамаи ин сабаб мешавад ки гурдаҳо хунук занад. оиди санги гурда маълумотҳо каманд. сабаби пайдошавии санги гурда аниқ маълум нест, вале маҳсулоти гӯшти зиёд хӯрдан, шӯрӣ хӯрдан метавонад яке аз сабабҳо шавад. дарди санги гурда ба мисли приступ мебошад ва бениҳоят сахт дард мекунад. ширкати даво барои табобати хунукзании гурда ва барои санги гурда ду равғанро якҷоя пешниҳод мекунад: равғани кресалат ва равғани хелбаро. аз ҳар дуи ин равған гирифта саҳар як қошуқӣ аз ҳар дуяш бояд истеъмол кунед, вале дар шиками гурусна. инчунин бегоҳ низ. ҳамагӣ 15 рӯз ва ҳар дуро ду шишачаӣ гирифта, шумо иншоаллоҳ мебинед чӣ гуна саломатии шумо хуб мешавад. инчунин шумо метавонед ба Тоҷикистон равон кунед. ногуфта намонад ки дар аэропорт барои гузаронидани ин доруҳо иҷозат ҳаст. барои ҳамин хавотир нашавед. барои харидори марҳамат ба рақамҳои дар экран буда занг занед. вале аз шумо хоҳиш мекунам ки ба ин ду рақам аҳамият диҳед. як рақами телефон барои мардон ва рақами дигар барои занҳо. мардҳо, ба рақами занҳо илтимос занг назанед, чунки модари тоҷик ҷавоб медиҳад
ва албатта ин зан телефонро ҷавоб нахоҳад дод агар мардон занг зананд. ҳатман занг занед, заказ кунед. иншоаллоҳ ки ба тамоми кунҷу канори Русия тариқи почта мерасонем. дар Москва бошад тариқи курьер. ин буд дӯстони азиз навори навбатии мо. аз шумо хоҳиш мекунам ки ба шабака обуна шавед, яъне подписатсия кунед, лайк гузоред ва дар комментария нависед ки оиди кадом беморӣ мехоҳед маълумот гиред. ҳатман подписатсия кунед, лайк ва комментария монед ва ҳатман ба ёру дӯстони худ бояд наворро тариқи имо падилитсия кунед. хайр дӯстони азиз, худованди бузург ҳеҷ гоҳ шуморо бемор накунад ва нигаҳбонатон бошад. хайр.